салом алейкум, ҳамватанони азиз. Қори Фарух, видео охирта тамошо кардам. Именно барои Эрон ман недоволен ҳастам. Як шаҳрванд мехоҳам нехма гап занам. Қори Фарух, ман медонам ки шумо Эрона рӯй дида надоред. Байни мо як минус аст. Именно байни мусулмонода. Именно нимаш хиша шиа гирифтеса, нимаш хиша сунни. Барои ҳаму мора НАТО истифода бурдеса. Именно политикои США. Қори, ту мегӯӣ ки Израил чанд ракета рӯй мекуна, ними давлат нобуд мешавад. Механди ки Эрон то 1000 ракета рӯй мекуна, чӣ намешавад. Қори Фарух, ту бояд бисёр чора варақ бизанӣ. Ту же бромада гап задеси. Тура 20-25% мардуми Шаифтоисон мешиноса. Барои ҳаму бисёр китоба варақ бизан. Илтимосат мекунам. Чанд сол шид санксия против Эрон. Эрон современная технология надорад. Зато ракета рафтеса. Қори Фарух, ҳамин гапо дар кор нест. Ҷавонои мо чӣ ибрат мегиранд? Барои чӣ? ҳамун давлате ки ҳози ҳастии нумша намегирам, ракетаи хуб дорад. Барои чӣ рӯй намекунанд? Барои чӣ? бисёр чиро мехоҳам гап занам, но нестоит. Зинда бошед ҳамватанони азиз. Эрон фақат ба пеш.